ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Рул-Тиҷ. Номи ман Шаҳром. имрӯз 2 ноябри соли 2022 1000 рубл бо қурби давлати 162 сомониву 80 дирам бо қурби интиқоли маблағи Алифбонк ҳамин гуна мебошад ва дар имрӯза навормон 10 та мошинҳои фурӯшӣ мешаванд. Opel Astra G, Toyota Corolla, Mercedes CHK, Opel Vectra A, Toyota Camry, Matiz, Toyota Prius ки нархаш ҳамагӣ 47000 сомонӣ мебошад, Vectra B ва ғайра. Хулас дар имрӯза навормон бениҳоят мошинҳои хуб, арзон ва срочни нархҳо ҳамагӣ аз 15000 сомонӣ сар мешаванд. Барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки варианти хуба аз даст надиҳед. лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз набораҳои нави мо бохабар бошед. тамошобинони гиромӣ, агар шумо мошини фурӯшӣ доштагӣ бошед ё ин ки ба шумо реклама дар кор бошад, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки мо муроҷиат кунед. бисёр бад гап намезанем, рафтем. Toyota Corolla соли барориш 2002. Состояние мошин бениҳоят хуб мебошад дӯстони азиз. объеми мотор 1.6, коробка автомат, ҳуҷҷатош 7 моҳа. мошин дар шаҳри Душанбе қарор аст. нархаш бошад 60000 сомонӣ. боз савдо мешавад, харидори аниқ бошад. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран. WhatsApp доранд, аз номи канали Рул-Тиҷ муроҷиат кунед. состояние мошин бениҳоят хуб мебошад. марҳамат. Opel Astra G, соли барориш 1999. передний привод, кузов хэтчбек, 1.6 литр мотор, сӯзишвориш бензин, коробка передач бошад, механика. соҳибаш мегӯяд ки мошин бензини холӣ, хадавой, балоно, мотор 100%. нархи мошин бошад 47000 сомонӣ. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. ҳамин чизро хотиррасон мекунем ки ҳамаи мошинҳои ҳамирӯза навормон аз беғарзи як мошин дар шаҳри Душанбе қарор доранд. фақат якта мошин аз шаҳри Душанбе нест. ҳаваи мо пурратар мефаҳмонем камтар пас. Opel Astra G, соли барориш аллакай 2006. кузов купе, передний привод, 1.8 литр мотор, сӯзишвориш бензин, коробка передач, механика. мошин дудара. соҳибаш мегӯяд ки бо диққат гӯш кунед, баъд занг занед. мошин дудара мебошад. Opel Astra G хэтчбек спорт купе 2006 сол, мотор айзафира 1.8 16V спорт. документ дорад, ҳамаи наворотора дорад. подогрев сидени, климат контроль, лифт руля, датчик даждя, аккумулятори нав, 4 балони нав, якхела, хадавой, тӯбча, кондитсионер, яхча, кашишаш зурай. илтимос, харидори аниқ занг зана, ба телефон савдо накунед, мегӯяд соҳиби мошин. нархи мошин бошад 52000 сомонӣ. савдо дорад. Mercedes C-класс, соли барориш 1995. рангаш сабзай, задний привод, 1.8 литр мотор, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передач, автомат. соҳибаш мегӯяд ки бародаро мошин беҳад тозаҳай, кузовуш задагӣ варид надора, 10 сол дасти як одам да гаштагиай, кам гаштагиай. 4 балон, пачка, аккумулятор нав, коробка, мотор 100%. гарантияш хати любой хел проверкада тайёр, 1 сола ҳуҷҷат дорад, мегӯяд соҳибаш. нархи мошин 48500 сомонӣ. Mercedes CHK, соли барориш 1997. рангаш тари золотистия да камтар. сӯзишвориш бензин ва газ мебошад. коробка передач автомат, задний привод, 2 литр мотор. соҳибаш мегӯяд ки дар ҳолати хуб қарор дорад. мошин алиш мешавад, бо караван ай 2000 сол боло бошад.
нархи худи ҳамин мошин 59000 сомонӣ савдо мешавад ва чӣ хеле ки гуфтем алишам мешавад. Марҳамат. аз ноҳияи ҷайҳун, яъне номи пештараш Қумсангир, як бародармон дар комментария пештара мошин хоҳиш карданд. Марҳамат. Opel Vectra A, соли барориш 1992, передний привод, 1.6 литр мотор, сӯзишвориш бензин ба газ, коробка передач механика. соҳибаш мегӯяд ки мошин дар ҳолати техникӣ қарор дорад, як моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. нархаш ҳамагӣ 15000 сомонӣ боз савдоам мешавад. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран. Марҳамат бародар, занг зада пурсон шав. ин ягона мошине мебошад ки аз шаҳри Душанбе нест. дигар ҳамаи мошинҳои ҳамирӯза навормон аз шаҳри Душанбеяй. агар шумо дар мошин дар кор бошад, ҳатман дар комментария ҳамин видео хоҳишотона нависед. мо кӯшиш мекунем ҳамон мошини гуфтагитона тезакак ёфта пешкаши шумо гардонем. Toyota Camry, соли барориш 2011, передний привод, 7.5 литр мотор, сӯзишвориш бензин, коробка передач автомат, растамошка дорад. соҳибаш мегӯяд ки мошин вагонай нархи охиршай арзон намешавад дигар дар 103 микрорайони шаҳри Душанбеяи мошин ва нархаш бошад 127000 сомонӣ. чӣ хеле ки пеш гуфтем дигар арзон намешавад. нархи охиршай мошин вагонай. дар комментария пештара навор Матизе ки коробкаш автоматай хоҳиш кардаги буданд. Марҳамат. Chevrolet Matiz, соли барориш 2007, рангаш чӣ хеле мебинед хеле сабзай, передний привод, 0.8 литр мотор, сӯзишвориш бензин, коробка передач бошад, автомат. мошин срочно фурӯхта мешавад. соҳибаш мегӯяд ки коробка автомат вагон нархаш бошад 46000 сомонӣ боз савдо дорад. Марҳамат бародар. Toyota Prius бо нархи ҳамагӣ 47000 сомонӣ. соли барориш 2009 мебошад. передний привод, 1.8 литр мотор, сӯзишвориш бензин, коробка передач автомат. мошин чӣ бехи арзон аст, сабаби ки растамошка надорад. мошин дар Дубай. ин нархи мошин бо перекидка мебошад. дӯстони азиз, харидори мошин, одаме ки мошина мехара, растамошка ва дастафгаша отдельно меспорад. нархи мошин бошад 47000 сомонӣ. боз хотиррасон мекунем, растамошка ва дастафгаша отдельно пулша меспорем. марҳамат. ва дӯстони гиромӣ, агар шумо дам хали мошино маъқул боша, мисол ай Дубай, ай Грузия, ай Латвия, Литва, дар комментария нависен. дӯстони азиз, мо ҳам хали мошиное ки беҳад арзонанд дар ҳамон давлатҳо пешниҳоди шумо мекунем. бо ай Америка мошинҳои арзон астай дар кор бошад, нависен. мо ҳар як видеода ҳам хали мошинаи пешниҳоди шумо мекунем бо нархҳои дастрас. Opel Vectra B, соли барориш 1997, передний привод, 1.6 литр мотор, сӯзишвориш бензин ба газ, коробка передач механика. соҳибаш мегӯяд ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор аст, расходи зиёдӣ надорад, яъне расходи зиёдӣ ҳам намекунед. ми фақат мехарӣ, мешиниву ҳай мекунӣ. ҳамаи камбудиҳош ҳал кардагӣ, расход надорад, документ дорад, задагӣ пӯсидагӣ нестай. нархи мошин бошад 35000 сомонӣ. савдо дорад, алишам мешавад. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақамҳои 907 145515 танҳо дар WhatsApp ё ки муроҷиат кунед. ва кадоме ки ҳамин видеоро то охира тамошо кард, дар комментария ҳамин видео рақами 10 монен бениҳоят хурсанд мешавам ва фикри худатонро оиди навор, оиди каналмон нависен. ягон пешниҳодам бошад, нависен. кӯшиш мекунем дар наворҳои оянда ҳамин пешниҳоди шуморо ворид кунем.
تا بازدید برای کار. خدا نگهدار.